ин полисе ки шумо дар навор ҳозир мебинед аз рӯи вазифааш дар роҳҳо шабона гашту гузор мекард. вазифаи ин шахс яъне ҳамин полис он аст ки шабҳо дар роҳҳо гашта ягон нафари танҳоро аз ҳамла ё дуздии шахсони ҷинояткоре ки шабҳо мегарданд наҷот диҳанд, яъне ба забони оддӣ гӯем амният дар кӯчаҳо дар вақти шабона барои аҳолӣ таъмин кардан. аммо ӯ намедонист ки ин шаб худаш ниёз ба муҳофизат ва амният дорад. ин як шаби оддӣ барои Ҷеймс буд, яъне ҳамин полис, ки қарор буд ки ба наздикӣ вазифаи баландтар гирад. ҳангоме ки дар кӯчаҳо гашту гузор мекард, як мошини тонировка яъне сиёҳшишаро дар канори роҳ истода дид. дар аввал хост ки ӯ рафта ӯро баррасӣ кунад, яъне пурсупос кунад, аммо каме баъд фикр карду аз нияташ гашт. ва сипас чӣ тавре ки худатон ҳозир мебинед, як ҳодисаи ногаҳонӣ дар ин ҷо рух дод. ҳангоме ки Ҷеймс ба он тараф рафт, дар мошини сиёҳ як инфиҷори бузурге рух дод. бояд ба таваҷҷӯҳи шумо расонам ки дар ин инфиҷор ягон кас кушта нашудааст. аммо агар Ҷеймс барои баррасии ин мошин мерафт, ҳатман кушта дар ин ҷо мешуд. Ҷеймс пас аз ин ҳодиса ба рӯзноманигорон гуфт ки ҳангоме ки ӯ мехост баррасӣ кунад мошинро, як садое аз куҷое ба гӯши ӯ расон ки бояд ин ҷоро тарк кунад, яъне мошинро баррасӣ накунад. ӯ фикр кард ки гӯшҳояш садо медиҳад ва ба ҳар ҳол ба ин гуфта амал кард. ба ҳамин хотир ӯ мегӯяд ки ин инфиҷори оддӣ набуд. Ҷеймс ҳангоми бо рӯзноманигорон рӯбарӯ шудан борҳо таъкид кард ки ин як мӯъҷиза буд ва садое ки ӯро гуфт ба тарафи мошин наравад, садои малоика буд. ва ба гуфтаи ӯ худованд намехост ки имрӯз ӯ ҷонашро аз даст диҳад, яъне ки рӯзаш буд нашуда будааст. албатта ин суханҳои Ҷеймс мебошад. дӯстон, наворро идома медиҳем, албатта баъди реклама. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. дар замони имрӯзаи мо вақте ки илму техника бениҳоят пеш рафтааст, яъне тараққӣ сахт кардааст, кадоме агар ба мӯъҷиза бовар кунад, ӯро ҳамчун ахмақ ва аз ақл бегона мешуморанд. аммо дар дунё иттифоқҳое ки меуфтанд, агар бо чашми худ бубинем ҳам бовар карда наметавонем ва бо илму техника ҳатто исбот кардааш ё ин ки фаҳмонда наметавонем. ва ҳодисае ки дар навори ҳозира шумо хоҳед дид, аз ҷумлаи ҳамин гуна наворҳост. агар шумо табиби машҳуру бо таҷриба ҳам бошед, агар бо шумо чунин ҳодисае ки бо ин табибе ки дар рӯи экран мебинед рух диҳад, шумо ҳатто ҳайрон шуданатонро намедонед. чуноне ки ин духтур худаш пас аз он гуфт, ҳодисае ки бо ӯ рух дод як мӯъҷизае буд ки ӯро водор ба эҳсосот кард. ин доктор бошад дар таъҷҷуб ахтод дар ҳолате ки чизҳои беҷон дар назди чашми ӯ дар ҳаракат даромад. ӯ дар аввал нафаҳмид ки ягон кас бо ӯ шӯхӣ дорад ва баъдан ҳис кард ки ӯ дар ин ҷо танҳост ва наметавонист касе шӯхӣ кунад. гузашта аз ин дар ҷулӯи чашмаш ва пас аз сонияҳо ӯ дарк кард ҷиддӣ будани ҳодисаро. ин доктор ба хотири он ин наворро нашр кардааст ки ин иттифоқи аҷиб чӣ гуна метавонад рух диҳад. албатта ӯ мусулмон нест аз ҳафти гапаш, ва агар мебуд ӯ медонист ки чӣ гуна метавонад ин гуна ҳодисаҳо бо инсон рух диҳад ва ягон ҷои таъҷҷубовараш нест. ва боз гузашта аз ин ӯ борҳо таъкид кардааст ки ба хотири он клиника, яъне номи беморхонаашро дар видео нашр накард, ба хотире ки намехоҳад ки одамон аз ин ҷо тарсанду гурезанду ба ин ҷо барои табобат наоянд. хулоса ҳамин хел гапу чап дар дунё шуда истодааст ва шуданаш мумкин аст. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? Комментария дар ихтиёри шумост. ва инак мегузарем ба навори навбатӣ. зану шавҳари навбатиеро ки дар ин видео мебинем бо се саги хонагиашон ба мисли ҳарвақта барои сайру гашт ба берун баромада буданд. ба гуфтаи ин зану шавҳар, ногаҳон сагҳои онҳо дар як вақту замон ях заданд, яъне дар ҷояшон карахшуда истоданд. ин ҳодиса чуноне ба назар мерасад ки гӯё барои онҳо вақт дар ҷояш истода бошад. дар назари аввал шумо мебинед ва шояд фикр кунед ки ин ягон акси оддӣ бошад, аммо ин тавр нест. чӣ тавре ки мебинед ин видео аст ва соҳиби ҳамин видео мегӯяд ки ин ҳодиса дар асл бо онҳо рух додааст. дар назари аввал шумо вақте ки тамошо мекунед шояд фикр кунед ки ин акс аст, аммо ин акс буда наметавонад. ин видео аст. хуб диққат диҳед ки дар ин ҷо ҳатто суръати видео оста карда нашудааст. чӣ хеле ки шохчаи баргро мебинед дар шамол бениҳоят бо суръати баланд ҷумида истодааст ва дар ин ҷо ҳатто сагро мебинем ки нафас кашида истодааст. дар навбати аввал ман фикр кардам ки ин ягон чӯчла ба монанди сагҳои онҳост. дар ин ҷо мондам ба хотири хайб қапидан видео кардан ва баъдам фаҳмидам ки ин сагҳо зинда ҳастанд. ба маънои аслияш онҳо чизеро диданд
дар ҷояшон шах шуда истодаанд, яъне сагҳо зиндаанд, дар як ҷо истодаанд, на меҷунбанд, на саддо мебаранд. албатта ин на танҳо ба соҳибони навор, балки барои тамоми тамошобинони рӯи ҷаҳон ки дар интернет ин наворро диданд, як чизи ғайриоддӣ аст. гузашта аз ин соҳиби навор мегӯяд ки саги дигараш бошад дар ҳолати давидан дар ҷояш мутаваққиф шах шуда мондааст ва ин ҳодиса чӣ тавре ки соҳиби навор таъкид кардааст, борҳо 4 дақиқа идома кардааст. дар ин ҳолат, яъне дар ин поза истодани чӣ намуди ҳайвоне ки набошад тӯли 4 дақиқа, ин қариб ки ғайриимкон аст. барои чӣ қариб? Ки барое ки ин сагҳо истода тавонистанд. пас аз оне ки сагҳо ҳаракат карданд, соҳибони навор ва ин сагҳо каме ҳам бошад роҳат шуданд. аммо инро фаҳмидан душвор аст ки барои чӣ сагҳо ба ин гуна амал даст заданд, яъне чӣ онҳоро водор кард ки дар ҷояшон шах шуда истанд. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар ин бора? онҳо чизеро диданд дар ҷояшон карах шуд, ё ин ки вақт барои онҳо дар ҷояш истод ва ин ба одамон ягон дахл надошт? хулоса дигар вариантҳое ҳастанд ки дар комментарияшон метавонед бинависед. то видеои оянда, дар паноҳи худо хайр.